Дигар хуб устод. Саломатӣ зуд, ҳама хуб. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Худат созӣ, тинҷӣ. Раҳмат устод. Коракот хуб ай. Беҳтарин устод. Қандо тоза. Оли худат ягон чиз заказ кардӣ? Ҳа, заказ кардагиам, заказ кардагиам ҳозир. Бародар, ӯ тезтар биё устод дар ҷои он гуфтагиро биё ду шиша шоҳона. Ҳайб мешохӣ. Устодҷон, оли шумо ба чӣ кор боро оваред? Хайр, гоҳ кори давлат, гоҳ дар хона. Беҳтарин, беҳтарин. Ака устод, шумо як ҳаёт кори давлат кардагӣ, кардагӣ, хонада шине зиқ мешавед ростига. Ҳо, рост, рост. Ана ин гапат маъқул. Устодҷон, саломат бошед. Хуб. А, ҷинҷони? Эҳ, биё, биё, ҷинҷони. Ассалому алайкум. Сӯзи ака. Сӯзи ассалом, хуби тинҷӣ. Ҳеҷ нагиро нест. Устод, кия гуфтем? Ҷинҷони. Ин ҷинҷоне ки хоҳишро иҷро мекунад ҳавая? Не. Ҳа. Ин ҷинҷони Ҳа. кай вақте бутылка арақа ҳой ку, ба ин пайдо мешавад. Агар вайрон мешид, раҳда меистодӣ. То Душанбера чӣ? То Душанбера 100 километра. Ой, қирға? О. Э, ҳамин духтара бигирем. Кадом духтара дар ҳамин? Нигоҳ кун, нигоҳ кун духтара. О, дидам духтара, охи чо мекунӣ духтара? О, гап метиям, механдем. Э, чӣ хел гап метия? Э, на он мусофата гирифтан дар кор ки добития. А, рост меги, рост. Коромон бабарор шава. Бигиша, биги мусофеда. Мусофеда бигирем нағзай. Мусофеда. Йо. Ассалому алайкум бача. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Биё бо биё. Дар қошатон ҷонум. Поён рафтед. Ова. Бишинам агни. Бишин, бишин. Дар бача. Ҷонум ҳозир бача. Ҳамин барои худам дар кардем боби. Ҳозир бача. Дар қошатон ҷонум. Мо боври дорум ҳамин ҷавонои худмон ки ҳамашон ба қадри мусафеда нарасан бачам. Раҳмат Худо умри дарозтон бития. Мерасем охам Душанбе, 2 соат пас мерасем, ғамша хӯрдӣ. Мерасем, мерасем. Чӣ ҷо неста бирасем? Яки дара мошинат вайрон мешавад. Хай, техника гуфта намешава охи. Техника ки сари кор гирифтага? Гуфта намешава, вайрон мешава. О, худат мада ваъда кардӣ ки мошинам 100% яка. Э, фаҳмидам 100%, хай техника чикор кунем охи техника? Ё оқибати карточка чӣ мешава? Ҳеҷ чӣ намешава. Ҳамин вайрон шид. Э, ҳамин дуюм ҳосил боша ку, ҳеҷ вақт вайрон намешава. Дуюм ҳосил яка, ҳо, дуюм ҳосил. Дуюм ҳосил боша, бидон карточка ҳамин ката ката хушрай охи. Ҳо, наки. Бидон ки вайрон намешава карточка. То ба манзилша бурда мерасонед. Ана ки бачам, ин суҳбати шумо бениҳоят суҳбати хуб. Хандотонро бизанед. Ана бачам, ин ҳамин норсука ака кашидуму ин қасри хобу бигирам. Алла. Майли, майли. Ана бачам, не ки ҳамун Қурғон тепада ба маро бедор кунед. Майли, мусофир, майли. Қурғон тепада бачам маро бедор кунед. Майли, майли, мусофир, майли. Ба ҳазур. Майли. Ана ба ҷура гӯш кун. Ҳа. Агар каржикоро барем, дар бозор фарз кардем ки мана 2 сум ё 3 сум, мо 1 сум мефурӯшем. Оли ҷаноб, оли ҷаноб. Бозорда ба нархи арзон метумад. О, ба нархи арзон, майлишок, ба нархи арзон ки додӣ, бо ҳаму харидоро бисёр мешавад. Барои ҳаму нархи бозорро задан дар кор. Ҳамин ғирғир кардӣ, ғирғир кардӣ, ина дар Душанбе расидем. Ина дарвозаи Душанберо гузаштем ина. Ой, мусофир гуфта буд дар Қурғонтепа маро бедор кунед. Мегардем, мерем. Қурғонтепа. Ой, карточка чӣ чӣ дуо гирифтан дар кор. тарафи Душанбе ши. Тарафи Душанбе ши? О. Пеши мошин тарафи Душанбе. Ана кум мусафеда бихезонай хуб. Буби? Лабай бачам. Мана Қирғанда расидем. О, расидем Қирғанда. О. Қандатон мезанем бачаҳои чақон. Я ова чоя я чак дор бачам. Биташ ова биташ буби. Раҳмат. Чоя. Ҳозир бачам. Раҳмат бачам. Саломат бошӣ буби. Ана мусафед як дуо монти ака. Дуо тим буби ака. Ана ки бачам ҳай ки Душанбе. Тенда пимара бигӣ? Аввал бе кишта бигирем, гап дар бораи кишти кор мерава аввал. Кишти кор. Кишти ти кастум бурух тимара ягон ҷода нагирифти оли. Айҷабе, айҷабе. Айҷабе. Биё. Биё. Вай фони мада тофтан мегирам. Кишта асоси кастум. Инам як пахтагия. Ассалому алайкум бинандагони муҳтарам. Кишоварзони хоҷагиҳои ноҳияи Меҳробод имрӯзҳо ба маъракаи кишти пунбадона омодагии ҳамаҷониба дидаанд. Инак тамошобинони азиз, мо дар хоҷагии овозадори Ободкор қарор дорем ва мехоҳам ки бо раиси ҳамин хоҷагӣ, чунон ки гуфтем Ободкор, ҳамсӯҳбат шавем ва чанд саволе ба он кас бидиҳем ва посухи аниқ бигирем. Марҳамат, рафтем. Муҳтарам раис, мо кормандони телевизион мехоҳем ки ба тамоми кишоварзони ҷумҳурӣ ин саҳми шуморо ки ин лаҳзаҳо аз ҳама аввал шуда ёд кун. Мебахшед раисҷон, мебахшед, ҳамин киштро кай ба анҷом расониданиед? Марҳамат. Кадом ҳамин кишти пахтара? Ҳо, анами кишти пунбадона. Чигит нест. Стоп, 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 стоп. Раис, раис, хеле гапоро гап назане. Чигит нест. Чигит, барои чӣ чигит нест? Ҳам чизе ки нест, нест. Раис ҷон, чӣ хел шумо кишта сар карден, аллакай ҷӯяко тайёр. Дуруст. Ҷуфта сар кардем, ҷӯяко тайёр. Чигит нест. Чигит куҷо шида, раис? Ин ҳами як мудири ман ҳамун чӣ дорум? Анбор, албатта. Анбор. Ҳа, ҳа. Он ҳамун равған қимат шида гуфта? Ҳа, ҳа. Ки ва мудири анборотон ки? Номаш чӣ мебахшед? Мундуқбой, ҳа, Мундуқбой ҳаст намуҷа. Равған қимат шида гуфта? Ҳа, ҳа. Ҳамаи ҳамин пундонҳоро бурда, чигитора. Бурда аппарати равғанборида зада гирифта. Мана нест, мо бетухмӣ мондем. Ана шумо аллакай заминро тайёр кардем, муҳтарам раис, аку ба куҷо чигит меоем ки дар инҷо бикорем? Ин ҳами анамо хоҷагии деҳқонӣ бо анамо тараф даст ҳамсоя. Ҳа, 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 анамо капаи сафед. Анамо капаи сафед. Вай раиси ӯ хоҷагӣ кӣ боша ака? Ӯ раиси ӯ хоҷагӣ Саидако мегӯянд. Ҳа, ҳа, ҳа. Умед ба ҳаму дорум. Агар ҳаму корро буд кина чигит битиям, мо ҳамин замина иншоалло ки яке тухмиша мекорем. Стоп, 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 шуд. Стоп. Раис ҷон, мо хубаш хоҷагии шуморо сабт намекунем. Мо хубаш меравем ҳамун хоҷагии деҳқонӣ Саидако гуфтед? О, мардаки хуб ай. Пеш Саидако. Ҳамунҷа бирем. Хуб, раис, раҳмат. Барори кор шумо да. Раҳмат. Гузориши мо аз хоҷагии деҳқонии Саидако барои шумо пешниҳод мегардад. Чӣ хеле ки мебинед, Саидако имсол захираи зиёди чигитро дар анбори худ ҷой кардааст. Албатта барои на фақат заминҳои корами худ, балки барои заминҳои корами чандин хоҷагиҳои деҳқонии дигар хоҳад расид. Ва инак чанд сухан мехоҳем аз забони Саидако дар бораи ин қадар захираи фаровон бишнавем. Саидако, ассалому алайкум. Ва алайкум бар салом. Саидако, лаббай. Мо мебинем ки ана дар анбори шумо захираи фаровони чигит ҷойгир аст. Боварӣ дорам ки ин чигити фаровон аз заминҳои шумо ҳатто зиёдатӣ ҳам мекунад ва боварӣ дорам ки ҳатто ба хоҷагиҳои деҳқонии ҳамсоя ҳам шумо ёрӣ мерасонед. Майлаш, ҳеҷ гап не, ҳеҷ гап не. Гуфтаниам Мехоҳам бидонам, ки ҳамин қадар захираи фаровонро шумо чӣ гуна тавонистед, ки то имрӯз шумо дар анбори худ нигоҳ доред. Сабаб чӣ буд? Сабаб? Бале. Қувваи барқ. Не, Саид ака, ман дар бораи чигит гап мезанам, дар бораи қувваи барқ не. Қувваи барқ ба чигит чӣ алоқамандӣ дорад? Фаҳмидум, ака. Ман 10-та маслобойка дорам. Асбобҳои равғанкашӣ. Ҳо, ҳамо асбобҳои равғанкашӣ. Агар ҳамин қувваи барқ мебуд, ман хоки ин чигита мебехтам.